Салом алейкум подписчикони канали Gap TG. Инак меҳмони имрӯзаи мо Марио. Я хабари аввал безе ба мерасонумтон хела шид дар канал видео набуромад аз сабабе ки архивмон балош зад видео удалӣ чӣ. Инак бо давом метем мерем. Шоҳром бошта Марио, тоқати насӯхтай, тоқати хиёната надидай, ай тарафи дихта, тоқат надори, ҳама бетоқатай, да ишқ мегзара, ҳама шоша мегиран, мияд дигариш. Салому алейкум бародаро ва нафарои ки тамошо мекунанд, моро гӯш мекунанд. Салому алейкум подписчикои канали Gap TG, зиндаву саломат бошед. Мегзарем ба қисми саволу ҷавоб. Хулоса ака ма пешакли аввал як бор барномаро бояд ки фаҳмонам, баъд мерем дар қисмати саволот. Хулоса барнома ака хелае ки 10 репера мо бояд сиёмка кунем. Ай ҳамо байни 10та мо сезона маҳкам мекунем. Ҳар касда код метиҳем ака. Коди шумо ака A0006 мешава ака. Барои ки шумо шашум иштироккунандаи и барномаи моин ака. Хулоса мегзарем дар қисми саволот. Марио, номи асосие ки дар хонатон истифода мешавад? Марио. Номи асосӣ? Номи асосӣ Маъруф. Чӣ сабаб шуд ки номта Марио монди? 2005 буд, 2006 буд, медонам агар бозӣ карда бошӣ, бозии денди буд. Ҳамҷо Марио бозӣ мекардем, баъд Светои ваҳдат дар Канада шумо дар чанд зиндагӣ кардагина. Светои ваҳдат саати 6 меомад, 8 мемурдак, 2 соат буд. Ба 6 мехестем карочи бозӣ мекардему, се бача будем вақт. Акаозиам мамо астем, мақсад ятамон Россия дайда. Се бача будем. Намемондам мақсад бозӣ кардам, мама айдаки ки будам, баъд мамашкара мама Марио бозӣ кунам, Марио бозӣ кунам, гирям мекардам карочи. Баъд мамашка бачаҳо дигар акаома ҷанг мекарданд ки битием Маруфда бозӣ кунам. Ба ман бозӣ мекардам, ай ҳамон вақт баъд дигар ному Марио рафта, баъд берепам бигем Марио будам. Репам намехондам, футбол бозӣ мекардем, вақт футбол маш мекардем, ҳамон вақтам Марио мегуфтам. Берепам мақсад. Фаҳмо ака. Марио ай ҳамои чашмсиёҳа репасар кард? Не, чашмсиёҳ як фишкае аст дар реп ки барои ҷалб кардани диққати мардум, мақсад ҳар як репера мехонӣ бояд дар репи хондагӣ шунаванда хаёлан вориди реп шавад. Мақсад хича дар реп ҳис кунад, тасаввур кунад ки ҳамун реп барои ҳамун одам айда. Чашмсиёҳ як фишкаи репае ки мақсад чашмсиёҳ гуфта мехонӣ шуд мардум бига ки ки боша ҳамун чашмсиёҳ интересоват кунанда тамом ҳамиқа козра. Мисол ба мисли чиз ки шон 12 мега, то зира мардум мега 12 чай, яҷуда яхи мега, яҷуда яхи марама мехида чашмсиёҳ мегӯм фақат барои Дар барномаи мо чӣ мегӣ чашмсиёҳро? Барои диққати мардума ҷалб кардан. Репи якумта дар киҷо соли чанд запис кардӣ? 2015 31 май хати Фазл устоди ман, Фазл ҳавай навистагиай репа, ҳавай худш менависад туғри кардагиай, 10 бор дар диктофон хондагиай, ма гӯш кардагим, азиёт кардагим, бидавқа хушум дуромада натонистагим, бо айсар рафта запис кардагим, баъд ҳам 31 май буромадагиай, вақт ссилкаи эрхостай ҳам хали буд, дар ссилкаи эрхост партофта будем репа. Ёддорум ҳам вақту 70 скачка буд. Ҳамаша дар ядум аст. Гап нест ака. Стёпа, ту дар кӣ меша ки иқа таърифш мекунӣ? Стёпа бародаре аст ки ҳар як баландиҳое мебуромад, мегуфт ман буромадам, бите даста ман трам бурорумда. Мақсад ҳар як ҷое дар қадам мемонд, вақте ки зури ман намерасида уҷа буромадан, ё ки ман уҷа буромадан дар мисол ай худам шубҳа доштам, вай даст мегирифт мегуфт марамат на ман фурсати мисол буровардани тра дорам, мақсад буро, барои ҳамин ман ай замин то осмона миннат дорам ки ҳам бародар мара ака бигем ҳаққи устодиам дораву, лекин устоди ма дар реп фазлай, лекин бисёр хизмато кард мара дар репда, барои ҳамин ман айвай миннатдорам ай замин то осмон. Баротара зинда боши ака Идибек. Давомаш ака, оли саволи мо давом дошт. Хайпанут ай пишти Стёпа саши? Хайпанут мақсад ман мумкин аки савола барои чӣ додӣ, барои ки ман дар бораи Стёпа реп хондагим, як бор Ты чемпиони хондагим, як бори дигар Салом Стёпа хондагим. Барои чӣ? Ты чемпиони ама барои вай хонда будам, барои ҳамон одам мақсад батл мебирояд. Чӣ хела хати райдер батл дошта, ман вақти Ты чемпиони хонда будам, райдер мақсад дар гирдаш бисёр одамо аст дар хатиш ки ёрдамаш мекунад, ки совет мегирад. Стёпа одаме аст ки
фақат худаш тоқа мисол эҷод мекунам менависа истёпа одаме аст ки тоқа пеш меравада барои чӣ ман репа кардам ки чтоб ам одам бига ки ман тоқа нестам да мақсад марам ҳастаида гирдим одамо ай пишти марам гап мезанам ай ҳамин сабаб ман у репа бировардам баъд дидим реп салом истёпа барои чӣ буд бисёриҳо мегуфтанд ки қатишон часпиди ай истёпа канди сӯсу чӣ хеле ки нахел диди бародар ай саҳар ма ҷой кордаем мақсад агар корам набошад яке масъулияти коригарам я ки бояд саҳар корда бошад дигар хонашда мисол масъулияти ҳар як коригара ма дар ҷои кор бошам рафта ки мисол одаме ки ма дар олик мета одаме ки мисол бигем нони хӯрданӣ мара мард мегира пешниҳод мекунам мада мета яке рафта ки дар ҷои кор ман набошам занг мезанам мегам халиамхали кора дар ҷои кор бикам корада ман набошам уже меҳтоҷ наида ҳар як кас бояд масъулияти кори ихча ба инобат бигира мисол ман иҷа ҷои кор муда ки бисёрум ай сабаби ки ваҳдат кам мерам аку ҳозиро уже бисёр мерам баъди зангирӣ кам мерафтам баъд бисёриҳо мегуфтанд ки шон қати часпиди истёпа дига аҳамият намети ё қати вай нести атак ма кай ваҳдат дорам мо мебинем якдигаре ёки гап мезанем якҷояем 100% ҳама ба наздикӣ иншоалло трекам мешава қати истёпа барои ҳамин ман дидим репа салом истёпа хондам ва гуфтам дар онҷа халқда ки мисол ҳеҷ гап нестай байни мо ҳама 100% хайпак барои чӣ гуфтира ки то што ман ҳамин репора хондам лекин ман дар репум гуфтагем ки агар и треки ман хайп боша ё ки барои реп ҳафта боша ман трека рӯзи якшанбе намепартофтам то есть шанбе намепартофтам репа агар хайп меши мақсад ман аҷдад мекардам рӯзи якшанбе мепартофтам чунки треки ман реп ҳафта бигира ҳама мара бина хайп шавад ба ин хотир ман рӯзи шанбе партофтам чунки мардум хиёл накунад ки барои хайпа гап нест бародар сабаб чӣ буд ки реванш қати 0 грамм шид сабаб бигем сабаб ё ки ҳам сабабаш бигем сабаб нест ай орзу буд мада карочи сабаб шад элен шид мақсад ман вақте биромадам гӯё дар 0 грамм бой додам бародарай хафанаши шеринар карочи бисёриҳо розӣ набуданд мақсад ки айн батла то што ман бой додам ҳама дар комментариҳо дар дигар ҷо менависанд ки хай бридагии сурса ман хостам дим бора як бор дигар нишон бидам ки не батл дар мисол ғалаба айма буд ва ай сар доказат кардан хостам бароям биромадам батл даже мара без сум бе ҳечи просто так мегуфтам биро батл ки ман батл мекардам хати як гонорар монам гирифтем ҳечам бигем сабаб нашда просто ман хостам халқда нишон бидам ки ман дастойни будам ам победада ва шукри худо расидам ба орзум раҳмат эл 0 грамм батлда бетайёрӣ омада буд ё ки боварӣ дошти ки ғолибият айти меша не 0 грамм одаме аст ки бетайёрӣ намея барое ки мисол бигирем агар вай якин бор қатима батл мекард мисол бигирем агар вай қатима якин бор батл мекард мумкин намешинохёш мара мумкин бетайёрӣ меомад ки чӣ хеле мо якин бор батл кардаги будем ӯ медонист ки ман чӣ хеле мисол қати вай рафтор мекунам чӣ қати вай батл мекунам барои ҳамин тайёриш ма хел мекунам барои ҳамин айкалад фикр карди текстои урам ҳамун ранги худаш бори хонди додиша айбара барое ки мо ҳамун батлда хидмон будем дидем удрида чӣ гап шид хай натури маладес зуд карди бахтор гап нест раҳмат ором бош ту марио қисм қисм карда бироварди сабаб ором бош мариора мада раҳмат акай шаброз аки ҳамун тексте ки мо якҷоя фикр карда будем аввали даромади репишда ором бош ту марио тоқати насухта мега ҳамун мада халия бигем форида мақсад ҳамун ҷоидам даромадани репиш форид ва ман хостам ҳамун як қисмша ором бош ту марио номи треким кунам трек кардам ки бисёриҳо дар маъқул шид мақсад назар ба дигар трекҳома скачкаву просмотриш бисёр шид ва талабгори реп зиёдтар шид ва хостам дувусеш кунам дувусеш кардам иншоалло бо якини январда чорумшанбе ором бош ту марио бикун фикри фардора ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дард дора ӯ худаш намедона ки айҷон та ӯ азиза чил қаландар ту дар чӣ дар кора гап заема виза ором бош ту марио бикун фикри фардора ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дард дора ӯ худаш намедона ки айҷон та ӯ азиза чил қаландар ту дар чӣ дар кора гап заема виза насиб ака 2020 зинда бошам агар ба ҳамун номи трек баромад мекунӣ ки мардуме қисми яки душа маъқул карда ба ҳамун ном мебурори сеюмша мебурори барое ки меги гӯшуд кунанд барои ҳамин ка мебурори сеюм қисм мақсад темур хали номои навқат неё ҳамин номқате
мақсад орзуҳои хазона як то 5 хондагим кадом реплики талабгорш мухлис мекунам мисол мухлис бисёр талабш мекунам ман кӯшиш мекунам аям репрорум даже ҳаста репое ки мақсад номиш дигаю не ки агар хушрӯтар аҳамият битем бигем тема дар бораи вай хали о гуфти да например агар ман дар бораи красовки хондагӣ бошам мисол ҳамра мухлис талабгориш кунам бига ки бо амира диша бирор агар барои диш бировардан камтар айб шава ё ки бугун истои репа диша бировардан то есть ман як темаи дига мекунам бигем амудан походу кам темаи красовки да монанда ё не ки номиша дига хеле мемонанда просто ҳамин зависида мухлис агар талаб кунам репа бо репа бировардан бигирам фарқ надорам мухлис чизе бига дар чанд группа кор ва фаъолият кардагӣ так группа ягон группа давзи короче ғайри FM групп мо якиндам хати фазо устодам хати як группа карда будем то ози аям группа набромадан як группаем ай соли 2015 на 2019 дига ягон группа надромадам а так лейбл я вақт карда будем мисол ваҳдат ама бачакои ваҳдат тамом а так хали ҳамкорӣ қати ҳама бачаҳо аст қати бачаҳои реперо шиносно қати ҳама қати аст не ки ҳам як группа дарем FM групп тамом оянда плано насиб бошад чиён планои оянда ростида ба ки бисёриҳо дурӯғ мегӯянд вале ман хеле план дорам не ки ягон чиз намекунам ранги худам мақсад чанд баромадам да гуфтам хеле планаем мақсад мегиву не ки ба мурури замон мебинӣ ё қувватат намерасам кора карданда бароям ягон план пешакӣ накашидам чизе ки айни ҳол рафтеста мисол зиндагида ё ки атрофи репда чизе ки рафтеста ҳамура барои мардум эҷод карда пешниҳод мекунам баъд акун ниятда ҳасту мисол план накашидам ки неда ман имина кора мекунам ниятда ҳаст мақсад клип кардан не ки ман точно намедонам ки фалон рӯз ё фалон моҳ ҳамон клип мебурад мақсад не ки ният яборам хали шидагия ки ва шидагия падвади чидагия барои намехоҳам ки мисол пешакӣ ваъда битанда не ки ниятда ҳаст ки клип кунам короче қати Сафаралии Самадзод ба ғайр реп бо ба ғайр реп дар ҳаёт шумо бо чӣ коро қатъиями ва мекунеда монтажёр оператор футболист тамом ҳозирашда хайр ҳамин буд бачаҳако барномаи имрӯзаи мо қатъи марио пеш ай барномаро ба анҷом расондан 4 та ози ба минус марио живой мехона гӯш мекунем подписатсия мекунем лайка ҳаётмо намепурем ягон чӣ гуфтанӣ боши ака зинда саломат боши хеле дабоя савол дорам братан ҳам савол ту гуфти ман да код метавонам баъд чия код охи охи код ака охам код ша гуфти тамом дига давомша нагуфти код вақте ки қуръакашӣ мешава вақте ҳамон вай меша мо сабшени қати ҳар як одам дароӣ кардагем вай места бо ҳамон рӯзе ки мо қуръакашӣ мекунем коди кадоме ки биромад бо ҳам чихеле ки алоқа да биромадем бо ҳам хе вай бо алоқа мекунем ки акаҷон ҳам коди шумо биромад мақсад ки тайёритона бинем баъд трека чихел меша трек агар ки бигӯем ҳамон ягон ҳам қисм кадаги репота агар бигӯем ман имина ҳамуша мекунам бо мо ждат мекунем ки ё як қисми ҳавая кунем ё ҳами короче хеле ранги киноворӣ хеле давомбад аввали видеоро тамошо кардед боз нафаҳмидам та аввали видеоро тамошо кӣ гуфти кодат метем брат ман гуфтам хоб тамом на ҳозир гуфтаст ки кодат метем ба клипит мекунем мақсад не кода мо тра гуфтем ку ака иҷош ҳама намебирам вақту қасам мемонам оля аввали видеоро тамошо ки кодат метем тамом ман ҳозир фикр кардам худо чӣ кор мекарда бошам код места ака ҳами ягон ҷояк да сахранӣ мекунем мемониша места тамом таги видеом да бизанша ан таги видео да амо аблошка да хушрӯ карда менависонем барои ки ҳами бисёриёш агар аҳамият дада боши мондагӣ ба ҳамон охирон рӯзда мо прямо эфир қатъ мешавад каси коди ма биромад ман карош сазовор як клип дар канали худам месам як клип дар канали шумо пратарса ма хушрӯ бугма анам хе мешавад мадаи соҳатум ранги ичка хиткадаги хитишкад агне мара метонистам ранги бисорид ситора қапома ситоротонда бромзид некинея идея дорум да сар репер бидан хубаягар дошта боши мақсад
Ախի դա է բատկատ մարը բախուատ Համադարոյի մախկամ դա է սարբրով արդմ կուալ Ագարքի իսո հադարուլա տոտի արտարավ Բդոն ռագում եզանի բարոյ կինատորի հադավ Մայա գալար է մերկատի Ռոզին էստումովա Ռայբոզոդի սուխանայ վայֆակ մեգայո կիլովա Օշը չավա Տոնի բքմբա չայի օչահ Նեկինագու ռեպ այ մուայ Ռեպ այ կուչայ մեշա համաշ Գլավնի բոշա մաղսադա հադավ Ռեսպեկտի բուզբալա է մարիո Համադարավ Tony zurtar shakaj mara Ki bushkadagi bashit kahot Jëmbona sara Tony u divit këna mara Na kënkori khunki me binjaj Barët amara Tony Zindar salumar bushem bachako Da kanali Gap TG подписаться к ней Ва видеои нав банава интизор шавин Дарамуни худо